Салом ба ҳама. Имрӯз мехоҳам дар бораи як хабаре ки бисёриҳоро ба ҳайрат овард суҳбат кунам. Гап сари трансфери эҳтимолӣ Доминик Соланке аз Бормунд ба Тоттенхем бо маблағи 65 миллион фунт меравад. Бале, шумо хато нашунидед. Маҳз 65 миллион фунт барои Соланке. Албатта, ҳама медонанд ёфтани ҳамлагари хуб қинд аст ва нархи чунин бозингарон ҳамеша баланд мебошад. Вале 65 миллион фунт барои Соланке ин воқеан саволҳоро ба миён меорад. Дар мавсими гузашта Соланке натиҷаҳои аъло нишон дод ки беҳтарин нишонзани Бормунд бо 19 гол ва 2 паси голӣ дар 38 бозӣ шуд. Дар зери роҳбарии Реала ӯ воқеан шукуф, вале оё як мавсими муваффақ чунин маблағро сазовор аст? Фаҳмо аст ки АПЛ лигае аст ки маблағҳо барои трансферро аксар вақт зиёданд. Бо вуҷуди ин Тоттенхем ва роҳбарияти он дар шахсияти Лёви омодаанд ки ба ин қадам раванд. Ба маълумоти The Athletic ҳамлагари 26 сола ба трансфер таваҷҷӯҳ дорад ва шароити шартномаи шахсиро аллакай мувофиқа кардааст. Шартномаи амалкунандаи Соланке бо Бормунд то соли 2029 ҳисоб шудааст, вале дар он опсияи харид бо 65 миллион фунт мавҷуд аст ки он фаъол карда шуд. Ин рекордии фурӯш дар таърихи Бормунд хоҳад шуд. Ин аст хабаре ки моро ба ҳайрат овард. Шумо чӣ фикр доред? Оё Соланке чунин нархи баландро сазовор аст? Ақидаи худро дар комментария нависед. Ҳамчунин дар канали мо обуна шуда лайк гузоред то ин ки видео ба нафарони бештар паҳн гардад. Дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошти мегузарад. Дар ин маврид суперҷоми Англия то рафт наздиктар мешавад. Манчестер Сити бар зидди Манчестер Юнайтед. Барои дастаи Тенхаг тайёршавӣ пеш аз мавсими беҳтарин набуд. Ҳамин тавр мо ба Сити афзалият медиҳем ки прогнози мо ғалабаи Манчестер Сити ва боз тотал болши 2.5 дар бозӣ. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x кунед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо бонус тайёр кардем бо промокоди AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ҳамаи ссилкаҳои зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар ҷоҳони футбол ҳар як гузариш на танҳо иваз кардани бозингар аз як клуб ба клуби дигар аст. Ин як боби нав дар карьераи ӯ, имкониятҳо ва чолишҳои нав мебошад. Хабаре ки чанде пеш аз инсайдери машҳур Фабрисио Романо дар бораи гузариши Давид де Хеа ба Фиорентина расид, барои мухлисон як сенсатсия шуд. Давид де Хеа ки солҳои зиёд дар рӯзабони Манчестер Юнайтед буд, ниҳоят ба худ клуби нав пайдо кард. Пас аз солҳои зиёд дар Англия, дар рӯзабони Испанӣ омодааст ки ҷолиши навро дар Италия қабул кунад. Фиорентина ӯро бо оғӯшҳои кушода истиқбол мекунад. Умедвор аст ки таҷриба ва маҳорати ӯ ба даста кӯмак мекунад ки ба баландии нав бирасад. Шартнома ки то моҳи июни соли 2025 бо имконияти тамдид барои як соли дигар ҳисоб карда шудааст, ба Де Хеа дар ояндаи худ эътимод мебахшад. Парвоз ва муоинаи тиббӣ аллакай ба нақша гирифта шуданд ва ба зудӣ мо ӯро бо либоси бунафши Фиорентина мебинем. Гузариш бо кӯмаки агентҳои испанӣ Хосе Лоренсо ва Хосе Карлос ва инчунин миёнаравҳои итолиёвӣ аз агентии GG11 Agency анҷом дода шуд. Ин гузариш на танҳо як воқеа дар ҷаҳони футбол аст, балки рамзи оғози нав мебошад. Барои Де Хеа ин як имконият аст ки нишон диҳад ки ӯ ҳанӯз ҳам яке аз беҳтарин дарвозабонҳои ҷаҳон мебошад. Барои Фиорентина имконияти тақвияти мавқеи худ ва шояд дар серияи А ба ҷойҳои баландтар умедвор шуданд. Футбол на танҳо як бозӣ аст, балки достонҳои одамон, дастовардо ва кӯшишҳои онҳо мебошад. Ва ҳар як чунин гузариш ба мо хотиррасон мекунад ки дар варзиш мисли дар зиндагӣ ҳамеша барои оғозҳои нав ва комёбиҳои бузург вуҷуд дорад. Жан-Клер Тодибо, муҳофизи ҷавон ва боистеъдоди фаронсавӣ, омодааст қадами бузурге дар карьераи худ гузорад ва ба Лигаи Премияраи Англия гузарад. Ин гузариш бо шарофати кӯшишҳои директори варзиши Вест Хэм Тим Стейден ва азми клуб барои анҷом додани созишнома дар кӯтоҳтарин муддат имконпазир гардид. Давоми муддати тӯлонӣ фикр карда мешуд ки Ювентус хонаи нави Тодибо мешавад, аммо музокирот бо Ницца ба бумбаст расид ва клуби итолиёвӣ натавонист шартҳои гузаришро мувофиқа кунад. Дар ҳамин лаҳза Вест Хэм ба саҳна баромад ва омодагии худро барои сармоягузорӣ ба муҳофизи боистеъдод нишон дод. Лаҳзаи калидӣ дар анҷоми созишнома розигии худи Тодибо буд. Ба гуфтаи инсайдери маъруф Фабрисио Романо, футболбози фаронсавӣ пешниҳоди клуби англисиро қабул кард ки ин дарҳоро барои анҷоми гузариш боз кард. Шаби панҷшанбе Тодибо бо Тим Стейден ва агенти худ ба Англия рафт то аз муоинаи тиббӣ гузарад.
ҷанбаи молиявии созишнома низ таассурот бахш аст. Вест Хэм ба Ницца 40 миллион евро пардохт мекунад ва клуби фаронсавӣ фоиз аз гузариши навбатии Тодиборо мегирад. Ин созишномаи судман барои ҳамаи тарафҳо мебошад ки таваҷҷӯҳи афзоянда ба истеъдодҳои ҷавон дар футболи ҷаҳониро таъқид мекунад. Барои Тодибо ин гузариш як марҳилаи муҳим дар карьераи ӯст. Дар Лигаи Премиери Англия ба ӯ имконияти беназир барои нишон додани худ дар яке аз чемпионатҳои рақобатпазир ва маъруфтарини ҷаҳон дода мешавад. Ин инчунин як имконият барои Вест Хэм аст ки муҳофизати худро мустаҳкам кунад ва қадаме ба пеш дар мубориза барои ҷойҳои баланд дар ҷадвал гузорад. Дар дунёи футбол овозҳо ва созишномаҳои трансферӣ ҳамеша эҳсосоти зиёдеро миёни мухлисон ва мутахассисон ба вуҷуд меоранд. Яке аз чунин рӯйдодҳо нияти Реал Мадрид барои харидани муҳофизи Тоттенхэм Кристиан Ромеро барои 50 миллион евро мебошад. Ин пешниҳод мувофиқи маълумоти Тим Талк як тағйироти хайричашмдош дар сагаи трансферӣ шуд. Пештар мурғон гуфта буданд ки танҳо барои 175 миллион евро омодаанд Ромероро фурӯшанд, аммо Дастаи шона бошад пас аз нокомии трансфери Лени Йоро ба ҷустуҷӯи фаврии ивазкунанда шурӯъ карданд ва дар Ромеро номзади идеалиро мебинанд. Кристиан Ромеро ки дар соли 2021 ба Тоттенхэм пайваст тавонист худро ҳамчун муҳофизи боэътимод нишон диҳад. Дар давоми фаъолияти худ дар клуби англисиу 98 бозӣ гузаронда 6 гол зада ва 1 ассист кардааст ки ӯро ҳамчун шахсияти муҳим дар майдон нишон медиҳад. Трансфермарк арзиши ӯро 65 миллион евро арзёбӣ мекунад ки аҳамият ва потенсиали ӯро таъқид мекунад. Ин трансфер метавонад як қадами муҳим барои Реал бошад ки кӯшиш мекунад муҳофизати худро мустаҳкам кунад ва аз даст додани бозигари калидиро ҷуброн кунад. Мухлисон бо шавқ интизори рушдҳои нав мебошанд, зеро ҳар як гузариши нав метавонад қувваҳои футболро дар ҷаҳон тағйир диҳад. Кингсли Коман эҳтимолан аз тими Баварияи Мюнхен меравад. Журналист Кери Хау хабар дод ки хизматҳои бозингари фаронсавӣ ба Барселона пешниҳод шудаанд. Ин гузариш метавонад ҳам барои бозингар ва ҳам барои клуб қадами муҳим гардад. Ҳадафи асосии Барселона барои мавқеи ҳамлагар Нико Уильямс буд, аммо маълум шуд ки ин гузариш амалӣ намешавад ва бозингар дар Атлетик Билбао мемонад. Ба ин сабаб клуби каталонӣ маҷбур аст ки имкониёти дигарро ҷустуҷӯ кунад ва Кингсли Коман ҳамчун имконияти хуб барои тақвияти даста ба назар мерасад. Коман сарфи назар аз қобилиятҳои олияш наметавонад ба бозии мунтазам дар Бавария умед бандад. Мюнхениҳо барои ӯ клуби нав меҷӯянд ва Барселона метавонад он ҷое бошад ки вингери фаронсавӣ худро аз нав нишон диҳад. Сармураббии Барселона Ханси Флик ки бо Коман дар Бавария якҷоя кор кардааст, ин гузаришро дастгирӣ мекунад ва ба потенсиали бозингар бовар дорад. Гарчанде ки ин масъала ҳоло гарму ҷӯшон нест, эҳтимоли рушди вазъият дар ҳафтаҳои наздик вуҷуд дорад. Бавария омодааст ки Команро барои як мавсим ба иҷора диҳад ва пас аз он хариди ӯро ҳатмӣ кунад. Ҳамзамон ПСЖ клуби пешини Коман низ вазъиятро бо диққат пайгирӣ мекунад, гарчанде ки ин вариант камтар эҳтимол дорад. Кингсли Коман дар соли 2017 ба Мюнхен омада дар ин муддат 294 бозӣ анҷом дода, 64 гол зада ва 66 партов кардааст. Шартномаи ӯ бо Бавария то 30 июни соли 2027 амал мекунад ки гузариш ба Барселонаро бозам ҷолибтар мегардонад. Ин гузариш метавонад қадами муҳим дар карьераи Коман ва марҳилаи нав дар рушди Барселона гардад ки кӯшиш мекунад мавқеи пешсафии худро дар футболи аврупоӣ барқарор намояд. Вақт нишон медиҳад ки ин трансфер то чӣ андоза муваффақ хоҳад буд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.